азиз, ҳозир мо дар осорхонаи миллӣ ҳозирем. Ҳамин намуд асп макет амсила мегӯянд, дар ҳамин осорхона ҷойгир будааст. ҳамин аспа аспи хатлонӣ мегӯянд. Ба он мақсад аспи хатлонӣ мегӯянд, ки дар давраҳои пеш ҳамин намуд зоти аспи хатлонӣ дар тамоми дунё маъмул будааст. Ҳамин намуд аспи хатлонӣ, ки аз дигар давлатҳои хориҷ омада аспро барои шикор ё ки барои дав, барои ҷанг мебурданд, ки беҳад машҳур будааст дар тамоми дунё. Номаш аспи хатлонӣ инҷода навиштагия аспи хатлонӣ. ки монанде ки ҳозир мисол мардум мегӯянд аспҳо аспҳои англисӣ зур ҳастанд, ё ки аспҳои қирғизӣ мегӯянд ё туркманӣ мегӯянд. Пеш дар худи мои ҳамин намуд аспҳои хатлонӣ дар тамоми дунё машҳур буданд. ин ҳамун зину авзори аспи хатлонӣ, ки дар осорхона бар марази тамошо барои бинандагон гузошта шудааст. барои ҷанг ё ки бузкашӣ ташаккур бачаҳои азиз, лайкро фаромӯш накунед, ҳатман подписатсия кунед. Худатон